салом дӯстони беҳтарини ман, иншалло ки ҳама кас созен, хубен. Ҳаматон хуш омадем ба канали мо. Ин моҳи муборака, ин моҳи пурфайзу бараката ба ҳамаи шумо муборак бод мегӯм. Худованд рӯзаву намозҳои ҳар яки моро қабул бигардон азизони дилам ва ҳама ҳар гуна қувват бития ки рӯзаро ба сари баланд бигирем. Моҳи шарифи рамазон муборак беҳтаринои ман. Чанд рӯз видео накардам, ҳаматон дар раҳмати Аллоҳ ки қадар мепурсен ки саломатӣ мара чӣ ҳол доред, чӣ ба видео намепартоед гуфта ай ҳаматон миннатдорум, ҳаматон аз бари Аллоҳ дӯст медорум. дӯстони азизи ман, навори имрӯзаи хонаючам сар мешавад. Духтаро овозум камтар гирифтагӣ ай аҳамият натиен қиртиқтар чидам. Духтаро дадамам хали дилу ҷигар харидай занг зад ки биёен бирон кӯҳамакаса бихӯрем. қад шавҳарам миёсами рафтем кадам хӯрдем. Духтаро чӣ хел ки медонем учам дар Тоҷикистона. Ман рафтам тайёр кардам. Пешай навора тамошо кардан лайкотона бимонен. Духтаро баъдан навора тамошо кунед. Лайк бепулай шумо да осоне ма да приятне. Духтарои хушрӯи ман, анак рекламара нагзаронен. Бо диққат гӯш кунен, тамошо кунен. И интернет магазине ба фикри шумо? Не, духтаро, и интернет магазин нестай. хоҳараки ман Осияҷон дар ширкати Атомӣ кор мекуна. Кадоме ки дар командаш регистратсия мешава 1500 рубл да харид мекуна. соҳиби анами сатракҳои хушрӯ мешава. Духтаро ба почта бесплатна шумо дар роӣ мекуна. А кадоме ки регистратсия мешава 1500 рубл да харид мекуна. 2 та одама да тагиш регистратсия мекуна. Духтаро соҳиби анами химарои қимат мешава. азизони дилам, пас фурсата аз даст натен. биёен регистратсия шавен. қати хоҳараки ман Осияҷон кор кунен. худаш дар як муддати кӯтоҳ, дар як моҳ, якним моҳ аллакай маошгирӣ да баромадагӣ. Ай духтаро шуморо метонем ки биёен кор кунен. қати хоҳараки ман орзуакҳоятонро амалӣ кунен. Духтаро бовар кунед кори беҳтарин бо хубиш дар чие ки вабше расход надора. азизони дилам, зубной паста, крем, косметика ҳамаи чиза дора ва боз хемохем барои ҳомиладоршавӣ дора. касоне ки фарзанд надоранд, бисёри одамо гирифтагиянд, ҳомиладор шидагиянд. заказ кунед, шумо дар роӣ мекунанд. иншоалло раҳмон ки фарзанддор мешавем ва шифо меёбем. духтаро дору барои харобшавӣ, фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои ҳамаи чира дору дора. касе ки кор кардан намехоҳад, марҳамат заказ кунен. Осияҷон ба шуморо роӣ мекуна. чӣ хеле ки гуфтам, кор беҳтаринае ва боз ихели вариант ягон бор нашида буд. духтаро марҳамат кунем, будроен қати Осия кор кунем, пушаймон намешавем. хоҳиш мекунам танҳо занҳо бинависонанд ки хоҳараки ман шавҳардор, соҳиби фарзандай. танҳо занҳо бинависонанд ва кор кунен ҳамроҳаш. духтаро духтарои хушрӯи ман, гӯшбирони модар, дилу ҷигар, пиёз, болгарӣ, помидор дар корай. намехоҳед чӣ хеле нишон додагим, ба ҳамин тарз тайёр кунед. бениҳоят болаззат мешава. касе метавона мошоалло, касе наметавона хай тайёр мекуна, ёд мегира. духтарои хушрӯи ман, бисёр пурсидем ки чӣ ба чанд рӯз видео накардестен. ман гуфта будам ки як-ду рӯз видео намепартом, баъд бо мепартом. духтарои хушрӯи ман, рамазона чӣ хел гузарондестен? мо худоро шукр созем, тинҷем. видеотон мепартом. духтаро як рӯз дад ду рӯз да як бор, 3 рӯз да як бор. хеле ҳар рӯз намепартом. духтаро кӯшиш мекунам ки ами як моҳакай зиёди вақт ман ба тоати ибодат бигзаронам. ҳамаи моҳу шумо бандаҳо гунаҳгорем. дар ин моҳи бузург худованд гуноҳи ҳамаи моро мебахша вақте ки тавба кунем. бароям қадар духтарои хушрӯи ман, подписатсия кунен, дастгирӣ кунен. ман иншоалло ки кӯшиш мекунам 2 рӯз 3 рӯз да як рӯз пас шумо да навор партом камам боша, хай видео кунам партом. духтаро ман ҳамиҷодаем фақат барои моҳи шарифи рамазон. зиёд вақт ман ба намозу ба қуръонхонӣ ба он хеле мехоҳам ки сарф кунам. духтаро шуморам духтаро ютуб тамошокуниро кам кунену намозотона бихонен вовремя. чӣ кунен духтаро? рӯзакотона хуш роҳак бигирен. дили ҳеҷ кара хафа накунен. хайр кунен, садақа кунен чанд қадари метонем.
намехед хтаро хушруима чада ма салат тайёр кардастам. با شما را کم ترکی نوار کردم. آوازهای خوش رو اومد چشم میکنین چیه تیز تیز محکم میشه و قرتقدار شدم دخترها. اینم خیلی ویدیو امروزه ده شما گوش بیدیو ندیده میتونین. آتالاره خطی هستم جان آتاله تیار کردیم و باز خاموشور بوره دخترها. تماشا کنین تا آخر ویدیو را تماشا کنین. خواهش میکنم نگذرونین. پیش رمضان بود همه کار بار داشت. ویدیو پراسموتری کم میگرفت دخترها. کسی که ویدیوهای پیشینه را تماشا کردگی نیسته بود روین تماشا کنین. لایکاتون بمونین دخترها. لایک مودن به پولای ایشما هیچی نمیره و دخترها فقط لایک بمونین. با ما خرسند میشم تیز تیز شما دا نوار میکنم. جدا علاقه مسئله تک مریضه کدوم اوقاته که ما تیار شید دخترها. هم خیلی شیر داری خشرو شید. دادم دلش هم خیلی کشیده. خیر رفتم تیار کردم. همه کسا خوردیم. همه کسا که ما خواهرم شوهرم یوسمین جدا دخترها اینم خیلی اوقاته ما برداشتم. اشتیا وره که خشرو باش موده نوار کردم. بهترین ما چی ویدیو میکنم همش برای شما های. دستگیری کردن فراموش نکنین. کانال نوی موده подписаться کنین دخترها. با 1000 شدن اوقای نماندگی های همه کسا میدرویم کانال نوی موده подписаться میکنین. بعد میگین که دو کانال چی با ویدیو نمیپردای دخترها. ما کانال راست هایی کدگیم که یکی کانالم یگان چی شید یگان محکم شید یگان چی شید удалить شید یگان چی شید ما دا او ویدیو پردام. بعد دامو یوسمین ویدیوش پردافتن میگیرم. یوسمین ویدیوش دامو جا میسته بسیارتر شما چیزا یوسمین دا اوجا میبینین. ویدیو را میپردام و کم میپردام دا اوجا برای اون подписаться کنین که مرا گم نکنین دخترها. اما دا ایجا باشه دخترها. او نمک دروش ارد قطعی چی کدام خیلی نانی تنکا کردم. چه خیلی که میدونه لیستی ما مایده هکای دا می قفای لیست بختم دخترها. با همی 4 کنجا و هم خیلی اومد. خیلی هیچ کنم میکنه. گلاونی مایره برای شیرچوی خری کردم. یا تشه هم خیلی غوصه کردم. دو تشه توب تنک کردم. شما دام اگر معقول باشه تیار کنه. شیرچوی قطعی به حد با مزه از این دیلم. دا ایجا باشه ما یک بانانا یک تا کیوی را یک قشقچه اصلا کم ترک شیره خیلی کوکتل کردم برای یوسمین جونه. با شما دا نوار کردم دخترها. اینا کوکتلک تیار شد. ویتامینای شما برای فرزنداتون تیار کنین دخترها. یوسمین جون خوردک با مزه. اوچا و دختر اوتا تیار کردستیم. اوزای ما محکم شده دخترها. اور دیگه نشه بچه دخترها. زوالای اوتالاده او نمک یک دونه تخم ارد میدوزیم. زوالش سخت تکک میگیریم. ما زوالا گیریم ویدیو نکردم. در کانالی ما هسته. ای اول تا آخر اوتالا کنی. یا زولا موندک بگو. یا زولا ره
Ay mama درست کشته که سر کوچ میگوه ببین که ای ماما کدگی اینه ای ماما بعد درست کشته که ای ماما یکی ماما مولا سبزی دختر کن سیمه داییده باشه اینه ای کدگی ای ماما چه ساعت کشته اینه ای خودمن خوشی این کارنه ای نسمانه خمانده چیزی بخور نکنه چیم نهیه شبیه سامه گیری Nusura defterine glukoz isteyen kudakota nusura ne diyor ne ekmek yama ne sevdiğine bakayım ama da hakkım. Apan sonra stane kumulas kadesta. Dersumali gamle de ben kama kod ne kınımı ma kod ne kadam. Yine kumulas kadam. Apan sorayım. Mafiyat kodik doğru. Bayan hamika. Da kamari mama kadın gam میزدم به کنار خودم گول برکی گفت میزنم اینه ناوی که من خود رنستم و تلعنم اینه خودم گفت رنستم духтарои хушрӯи ма оталаи зирбондагӣ накардам. Оталае ки дар об медозиам хали кардам. Нахта ҷӯшондум. Баъд адринаш пиёз дохтум як дона болгарӣ дохтум. Баъданам хали пудина дохтум, гашнич, укроп, райҳон ҳамаи чиро дохтум. Баъд зуволамона дохтум, як сараф ҷӯшид, кашидам, гирифтумша. Анам хеле тайёр шид. Бениҳоят як оталаи бамазза омад. Чӣ хеле ки ҳамаи шумо медонед, ман ай ҳамаи чида инами авқотҳои тоҷикиро дӯст медорам. Духтаро, шавҳарам ҳам халияй. Инами оталаву, шакарову, оши тӯпаву инам хали чизоро ман дӯст медорам. Мо дӯст медорем ҳардумон. Нигоҳ кунед чӣ хеле болаззатак омад духтаро. Ҳамун зуволаи магазинӣ қатъи амкунӣ мешававу не ки бо хеле дастӣ бо бамаззаи бадай духтарои хушрӯи ман зуволаи магазин як сарости магида хай мешава. А так и бамаззае. Навора тамошо кунед. Лайк мондана аётон наброрен духтаро. Ман бинам ки лайкотон бисёре бо ман шумода тез-тезак видео мепартовам. Бинам ки камай мегӯм хай лайк намемонанд. Бе видео накунам дигар, дер видео кунам. Барои ҳамин қадар лайкотона бимонед ҳатман. Анам хеле духтаро, касе ки маъқул нест на лайк монад, на тамошо кунад дар кор нестай. На тамошо карданаш, на лайк монданаш, на гапи гандаш. Хатъяби дами як моҳи рамазон гапи ганда нагӯен, дилсиёҳӣ накунед. Худованд гуноҳомона бубахша. Анам хеле духтаро, ҳаматонро аз барои Аллоҳ дӯст медорам. Худоро шукрона мекунам ки шумо ҳастед. Шуморо дар ҳаётам худованд пайдо карда. Қадар одамои хубен. Бовар кунед ватсапи ман дам намегира. Беиз шумо менависонед, мепурсед мара. Ва беҳад хурсанд мешам. Иҷо авсари хиракай духтаро, ширчои маро бинед. Ман ҳамин як моҳи рамазон фақат ширчой мехӯрам. Нонамро бинед чанд қавия. Хай иҷо шавҳарам дар додона тухм пас кардам. Ӯ обична авсариҳо намефураш, мефураш ҳамин об бихӯра ховрава, не ки ман бо маҷбурш мекунам ки додонак тухм бихӯрен. Намехай духтаро, ки ранги ман ширчоя нағз мебинад дар комментария бинависона. Ва вапше ҳамин як моҳи рамазон авсарида ҳечи намехӯрам, на авқот, на тухм, на ягон чи, фақат ширчой. Духтарои хушрӯи ман иҷа дар хомшӯрбои иди тайёр кардастам. Гӯштакома дохтум, нахтакма дохтум. Як сар ки ҷӯшид пастиш мекунем хомшӯрбо. Чӣ қадар буҷӯша ҳам қадар бамазза мешавад духтаро. ҳамин хуштомани ман хомшӯрборо беҳад бамазза мекунад. Ман хушрӯ мекунам аку. Вой хуштоманам бисёр маъқулай ман. Беҳад бамазза мекунад. Обична ҳамаи авқотош бамаззае. Ҳамин ҳамаи чиро ай таҳти дил кардӣ бамазза мешавад духтаро. Нағз мебинам вақте ки занак мардум чиза бамазза бипазад, беҳад нағз мебинам. Ҷада авқотак бардоштум ба ҳамсоям рӯӣ кардам духтаро. Духтарои хушрӯи ман ина хомшӯрбое ки ман тайёр шид. Чӣ хеле ки гуфтам хомшӯрбои иди тайёр кардам. Гуфти хуштоманам. Мо дар иштиҳои таом. моҳи шарифи рамазон бозам ба ҳамаи шумо муборак боша азизани дилам.
духтаро мо садик рафтестем. ҳаво хушрӯакай. замино хоқ шидиян. намахали рафтестем. имрӯз рӯзи душанбе. даиҷа пӯшакакҳои тозаи ёсамина гирифтам аз кипаски либосҳои тозаша рафтестем. инҷа садики ёсамина. инамдомда аввал мо квартиран местудем. якум этажи садики ёсамина. аз мо уже дар сеюм домуш меистем. духтарои хушрӯи, ман як паҷом пурсида буд ки крем ки дар дастон мекунен амро нишон битен. бароям қавиҷо кардам. креми бархатни ручки мекунам. обични крем духтаро. ина навор кардам. инҷа навора ба охир мерасонам. худованд ҳама ҳакта нигаҳбон бошад. моҳи шарифи рамазона хушрӯак бигузаронен. ҳаматона дӯст медорам. бо иншолло ки ягон рӯз пас видео мепартом. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда.